ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, сеҳату саломат ҳастен. Пешаи оғоз кардани навори имрӯза ба шумо тамоми хушиҳои зиндагиро таманно мекунам. бигузор ки дар ҳар куҷое ки бошен, сарбаланд бошен, хонаобод бошен. имрӯз 3 июнай мо дар хона зиқ шида нашиштем. Мо хостем ки як тарафи шаҳр буброем, камтар ҳавои тоза нафас бикашем, камтар сайругашт кунем. дар ин ҷаи навози мо чӣ омадем? Парки мурғобиё омадагием дар Екатеринбург. иҷа мурғобиёи нашино мекунанд дар Обамбор. бисёр ҳам як манзараи зебо, бисёр ҳам як табиати нотакрорай. мо хлеб гирифтем. ина иҷа Сабрина ози мурғобиёра хлеб сер кадестай, кармид кадестай гуфти рӯсо. ма бо шом дар иҷа шидагием. бисёр ҳам як ҳавои тоза, ҳавои беғуборай. ҳамаи ҷо сабз, хел як бигем табиати бисёр ҳам зебо. хулоси гап барои одами зиндаро бо зиндагӣ давом дорад. ҳайфи одамое ки бармаҳал ҷавон аз байни мо рафтанд, дунёро падруд гуфтанд. худованди карим рӯҳшона шод кунад, гӯршона обод кунад, боқимонда зиндаҳоро дар паноҳи худаш нигаҳбон бошад. як хораки азизам дар таи комментария нависандагӣ буд ки апаҷонам лави ягон овда бирен, рози дил кунем, дар дилтонро бигӯем, бисёр ҳам сабук мешавад. маха якумаш ки худованди карим дар рози дил мекунам, аллоҳ дар рози дил мекунам, дари дили ма сабук мешавад. хай бо гапи хоҳарак мани дар замин намондем. ин навози муаккад лави ами овда шиштагием, камтар мегӯм ки ами рози дил кунам. комментариҳои шуморо мехонам, доим бисёр ҳам хирсанд мешам. и як малҳамай барои дили зардобо, дили афкори ма. ай шумо бисёр ҳам миннатдорам. леки дар мобайни ами комментариҳое ки нағзам бо як ду комментария ами пайдо шидагӣ буд ки дили ами мисол зиқи мара, дили мисол ғамдори мара якбора бо ам хеле зиқ кардагӣ буданд. хеле одамои номусулмон пайдо шидагӣ буданд ки дар рӯзи ғами ма, дар рӯзи зиқӣ як одам мисол бо ам хеле таҳқир кардагӣ буданд, бо мисол таъна кардагӣ буданд ки мисол додари шуморо худо зада ки додаратам хеле мурдак, додаратам тарик кардам, гуфтаам хеле гапо нависондагӣ буд. кофире дар рӯзи ғами як одами хеле гапа намега, андеша мекуна. леки и одам андеша надошта, барои ки барои одам гуфтани и кас забони ман намегарда. як номусулмон будай. тамоми ами ранги иншор як рӯи варақ нависондагӣ буда ки ҳамаи хонагиҳо моро таҳқир кардагӣ буд. ами додараки худораҳматӣ ормонии маро таҳқир кардак. барои ҳамин ма тоқат кардан натонистам. чанд қабуд ки фикр карда истодагӣ будам ки ма ягон гап бигӯм нагӯм. гуфтам хеле фикр карда истодагӣ будам, леки дили ма гуфтаистае ки бигӯ, мисол дар дилет гирифта наест. ман имрӯз мехоҳам ки як ду гап ами одамода ма ҷавоб битам. якташа аккаунташ номаш Король партияй. гуфтанием ки худат номусулмон будай. одами мусулмони хел кор намекунад дар рӯзи ғам, мисоли хел гапои таҳқиромез намезанад. одами вақте ки мурдак ягон кас намега ки худо зада ки мурдӣ, барое ки дар ин дунё ҳар як одам, ҳар як банда мирандай. касе ки дунёда меояд бо баргашта мерава. мо ай хокем, бо ба хок мерем. мо гуфти гапо ай аллоҳем, бо тарафи аллоҳ мерем. ягон кас дар ин дунё дунёвон намемонад. ҳамаи мо ай дунё баргашта мерем. ҳар кас ба рӯзи соати худаш, ҳар кас мисол як кор сабаб мешава ва дунёро мо тарк мегем. имрӯз марг дари хонаи моро куфта, пас фардо может мумкин дари хонаи шуморо бикува, мумкин фарду навбати худат боша, ё ки навбати додари худат боша, ё ки навбати ягон наздики шумо боша, ё ки навбати ма боша. ҳар як одам ба вақти соати худаш ин дунёро тарк мекуна, мерава. ин хел гапа одами номусулмон, ин хел гапа одами нохалафи нокас мега ки мисол худо задактона, мисол наздики шумо, одами наздики шумо мурда гуфта ин хели гап намезанам. ма иншоаллоҳ ки фаҳмидестам, мисол ма бо чӣ кардестам, худат ки ба роҳбаладӣ киам хеле кора кардагӣ. бо ният дорам ки дар оянда ма як видео кунам, баъд номои шуморо бигирам, ҳар як ами гапи гуфтагии худа бо отдельно гуфти гапо бо ҷавоб битам. ман ҳар як видеомда мегӯм ки худованди карим доим ман хеле худоро зора мекардам ки душмани ма дар ами рӯза нишон натери рӯзе ки дар сари ма омадак. леки ба ин гапи гуфтагии худат ки мисол даже одами мурдагиро таҳқир кардӣ, одамои ғамдорро таҳқир кардӣ, ман дига тоқат намекунам. ман ҳамақа гап гуфтанием ки худованди карим ай шарбати дили мо бичаши. короли партии, королеваи партияи, ман намедонам худат занаки ё ки мардаки, ё ки занаки
мардаки занаксифати касе ҳасти неси ай шарбати дили ами хонаводаи мо хабардор бишай. Ҳамин рӯзира ки дар сари мо худо овардак даҳчанд дар сари шумо биёра ки баъд бифаҳмӣ ки мисол чӣ хел одамда сахт мерасидай. ин намехел дӯстони азиз, намехел нокасон, намехел одамои нохалаф, намехел одамои номусулмон дар рӯи дунё вуҷуд доштаянд. бо як кас дигаш нависондагӣ буд ки апа ами додарта дига тема када мести, мисол айрӯи додарат просмотр ҷамъ кадестая, мисол айрӯи додарат пул ҷамъ кадестая гуфтест, нависондагӣ буд. хай иш ягон одами бо намедонам ягон хейтираи ягон одами нами пасти пасттаринае ки дар рӯзи ғамаш одама даже дар рӯзи ғам завидоват мекунад ва бахелӣ мекунад. просмотрҳои маро агар шумо бигӯем просмотрҳои ма и ҳам беами мавзӯи додарам просмотри ма бисёр будак. Ман вақти канала кушодам 2 моҳ нагузашта уже соатҳои ма пуршидагӣ буданд. Соат барои чӣ пуршидак? Барое ки просмотрҳои ма нағз буданд. баъд айрӯи мавзӯни ма танқисӣ намекашам, барое ки ман ягон беҳинар нестам. Ман ҳинари шеърнависӣ дорам, шеърқироаткунӣ дорам, мақола ва ҳикоянависӣ дорам, ман ҳинари пухтупазанӣ дорам, влогҳои нағз намекунам. Барои ҳамин ман ай мавзӯъ танқисӣ намекашам. ина як мавзӯи дигам дар бораи нами шумо вори хейтиро мешавад. ина михел баъдан дар бораи додари ма барои чӣ видео мекунам? Ай рӯзе ки додари ма ай дунё рафтак бармаҳал, додари маро хеле ба қатл расондан, дига ма хеле дилам намешавад ки ман ягон видеои дига бикунам. Ман фақат дар бораи додарам видео кардистам, барое ки як фарёди дили май дар ғарибиё, як сӯзиши дили май, як дарду ғами дили май ки ман ба воситаи ами наворҳом, ба воситаи ами видеоам ман иброз мекунам. барои ма чӣ гуфтаниям? Агар ман дар Тоҷикистон мештам, мумкин ки ман видеоро намекардам бисёр, барое ки Тоҷикистон дар айдарат як хештаворат медояд, як дӯсти наздикат медояд, як таъзия баён мекунам, мисол дарди дил мекунӣ, дар пешаш гирья мекунӣ ва дилта холӣ мекунӣ. Дар ғарибиё ки айдари ма ки ҳеч ка ки намедояд, мисол ягон дӯст нестай, ягон мисол хеши тавор нестай, ман барои ами рӯ овардагиам фақат ба ами видеокунӣ ва ба ами ютуб. ина михел бигузор ки ҳеч ками видеои маро тамошо накунад, бигузор ки ягон просмотр нагирад, лекин ман мекунам видеоам, лекин ман пешкаши одамо мекунам, мумкин ягон тамошобин ша биёвад. ина михел агар ҳеч кани тамошо накунад, бо ки не дили ма ами сабук шава, ман дар миқаш басай. ина михел ояндада ман мехоҳам ки дар бораи додаракам бо китобу нависам, барое ки додари ма дар пеши чашми ма таваллуд шидагӣ буд, дар пеши чашми ма ба воя расидагӣ буд, гуфти гапо. Ман ё чанд сол калонам, апай калониям. ма дар оянда мехоҳам ки дар бораи додарам китобу нависам. Китоби маро шумо нахонед, хонандаи хачабо меёвад. барои ҳамин дӯстони азиз, и як бо мегӯм ки як фарёди дили май, и як дарди дили май, и як ғами дили май, и як сӯзиши дили май. шумо ира намефаҳмед, ира фақат ҳамон одаме мефаҳмад ки ай сараш гузарондагӣ бошад. барои ҳамин дар нависондани комментария, дар нависондани ягон гап пешаи и бояд ки шумо камтар фикр кунед, ки мисол ба ами гап ягон дил ягон каса шумо наранҷонед. барое ки и одами ғамдор як мисол як оҳи дили бисёр ҳам сахт дорад. илтимос андеша кунед, ай худо битарсен, боқӣ дар амони аллоҳ бошен. навори моро то бо охир тамошо кунед.
همراه من اکنون غیر از علمت نیست، در راه وجودم نقشی قدمت نیست، نقشی قدمت نیست. همراه من اکنون غیر از علمت نیست، در راه وجودم نقشی قدمت نیست، نقشی قدمت نیست. بازا که دل من از هجر تو خون است، استاره بختم هر لحظه نگون است، هر لحظه نگون است. بازا که دل من از هجر تو خون است، استاره بختم هر لحظه نگون است، هر لحظه نگون است. پرنده ها رفتن، پرنده های مسافر، عزیز من نمی آیی به سوی لانه تقدیر. عزیز من نمی آیی به سوی لانه تقدیر. منم غریب مسافر،